ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. Айни замон қарор дорем дар назди пост. Дӯстони гиромӣ, аз ин тараф дар рӯзаи шаҳри Душанбе болотар равем, бозори Корвон мешавад ва дар ин тараф пост ва болотар равем, роҳи Душанбе бохтар мешавад. Хонаи имрӯзамон дар ман ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. Марҳамат, бисёре бад гап намезанем, рафтем. ба ин раҳ мо омадем. ва марҳамат, худи бинои истиқоматӣ навастройка мебошад. хонаи имрӯзамон дар якум ошшонааш ҷойгир аст. тамошобинони гиромӣ, ва чӣ хеле ки мебинед, дар якум ошшона боз мағозаи хӯрокборӣ, дорухона ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамаашон ҳастанд. дӯстони гиромӣ, ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% мебошад, техпаспорт дорад. дӯстони азиз, бари бино мебошад назди раҳи мошингард аст. дӯстони азиз, ва дар инҷо пости чимтепа. дар якум ошшонаи ҳамин бино дорухона, мағозаи хӯрокборӣ ва дигару дигар аст. дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, ман ҳамин хонаи фурӯшӣ мебошад ва аҳамияти ин ки ягон хел ҳамсоя надорад. дӯстони азиз, дар як подъезд ҳамагӣ як хона ҳаст. дӯстони азиз, дигар ягон хел ҳамсоя нест. яъне ки оромона зиндагӣ мекунем дӯстони азиз, ва худи ҳамин минтақаам минтақаи ором мебошад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ якхонага бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар якум ошшонаи бинои навастройка. хона бо таъмири бениҳоят хуб фурӯхта мешавад, бо тамоми шароитош. дӯстони азиз, чизеро ки дар навор мебинед, ҳамаашон меистанд. дӯстони гиромӣ, аз қолинҳо саркада то қошуқу вилкаву техникаву дигар хулас ҳамаи чиз нав мебошад ва ҳамаи чиз меистад. дӯстони азиз, марҳамат, навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо коридор аст, ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона яъне кухни ва якум ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ҳамин якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, ҳуҷраи хоб яъне спални мебошад. тамошобинони гиромӣ, аҳамияти ин чӣ қадар таъмири зебо дорад. дар ин хона ягон чизи оддӣ, яъне ягон чизи прастоӣ намондагиам. ҳама чизҳои қимат ва босифат мебошад ва ҳамаи ҳамин чизҳо, дӯстони азиз, меистад. чизеро ки мебинед, ҳамаш дар хона меистад. ҳамин медуреву зиндагӣ мекунӣ. захадӣ и живӣ. дӯстони азиз, телевизор, кондитсионер, спални гарнитур ҳамаш меистад. дӯстони гиромӣ, ва аҳамияти ин чӣ қадар потолокҳои хона калон мебошад, аз 3 метр болотар аст. марҳамат дӯстони азиз, ҳама поло ламинат мебошанд. таъмири беҳтарин. соҳиби хона ин хонаро барои худашон кардагӣ буданд. дӯстони азиз, лекин ҳозир аз сабабе ки срочно пул даркор аст, мефурӯшанд. инҷо кухни, яъне ошхона. тамошобинони гиромӣ, ҳамаи ҳамин чизҳо меистад. дӯстони азиз, сокаву жумалка, стаканову, қошуқову, вилкаву ҳама чиз меистад. дӯстони азиз, мошинаи ҷумашӯӣ, плита ҳамаш меистад. ҳатто дар даруни шкафҳоям, дӯстони азиз, чизе ки ҳаст, ҳамаашон меистанд. ягон чи ҳаминоя истифода набурдагианд. тамошобинони гиромӣ, ҳамаашон нав мебошад. фишори обам баланд аст, бо барқ ва об таъмин мебошад. ҳамавақтаям. дӯстони азиз, шароитҳои беҳтарин аст. яхдонам ҳаст. дар ошхона боз махсус як кладовкаам ҳаст, яъне як ҷое мебошад ки метавонед чизҳои лозимиятонро монед. ва инҷо ошхона, ва инҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом.
дар хона ҳеҷ кас то ҳол зиндагӣ кардагӣ нест. Дӯстони азиз, пачка мебошад нав ва чӣ хеле ки дидем шароитҳои беҳтарин дорад. Нархаш бошад 320 000 сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Хотиррасон мекунем ки нархи хонаям мо наймонем. Аз мо танҳо реклама. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.